рӯз бахайр, донишомӯзони ITF плюс тоҷикӣ. Дар дарси гузашта мо дар бораи чӣ тавр омода кардани фазои корӣ суҳбат кардем. Дар ин дарс бошад, мо дар бораи чӣ тавр омода кардани мизи корӣ суҳбат мекунем. Барои дилхоҳ мутахассиси IT беҳтарин фазои кориву мизи корӣ доштан муҳим аст. Чунки ин дастгоҳҳо ба ту кӯмак мерасонанд ки ба дараҷаи максималӣ масъулнок бошӣ. Ба мисли он ки вақте ки ба сохтмон меравӣ, ба ту ҳатман бел ва дигар асбобҳои сохтмонӣ лозим аст, то ки ҳамон хонаро созӣ. ва барои мутахассисони IT ҳам албатта ки сафҳакалид, муш, мизи корӣ, стул, монитор, компютер ино лозим ҳастанд. Яъне ино асбобҳое ҳастанд ки ту ба дараҷаи максималӣ метавонӣ ки кори худро ба дараҷаи ҳам максималӣ ва ҳам ба дараҷаи профессионалӣ ё ки касбӣ анҷом диҳӣ. Барои ин корро кардан ба мо лозим аст якчанд қадамҳоро анҷом диҳем. қадами якум ин омода кардани ҳамон дастгоҳҳо. Ҳамаи он дастгоҳро омода тайёра мекунӣ ки ту ҳамаи онҳоро дорӣ. қадами дуюм онҳоро ҷобаҷо гузоштан. ҳар як компютерро дар ҷои худаш мегузорӣ, мониторро дар ҷои худаш мегузорӣ, сафҳакалидро дар ҷои худаш. қадами сеюм бошад ноқилҳоро пайваст кардан. Ва қадами чорум бошад аз кори кардан танҳо лаззат мебаред. Ва читаре ки мебинед ман ҳамон дастгоҳои худро дар ин ҷо омода кардам. Ин монитори ман аст ки то ҳол онро накушодам ва онҳоро мекушем. қадами аввалро анҷом медем ва баъдан бо ба қадами дуюм меравем. оғоз кардем. читаре ки мебинед аллакай ки он стол омода аст. Акнун вақти он расидааст ки аз дунболи кор бо монитор шавем. ин картона хушту ҷобаҷо кардан дар кор, чунки бо ягон ҷо дигар кучидем, бо ҳамаша якҷоя мекунем ва мебарем монитора. дар ин ҷо қулфак аст. қулфака поён мекунем. тамом, маҳкам мекунем. маҳкам қулф мекунем. монитор омода аст. қадами дуюм ҷобаҷогузорӣ ҳамаи ҳамон дастгоҳҳо. чиро ки мебинед компютер, сафҳакалид, муш, ана ҳамон ноқилҳо ва албатта ки монитор дар ин ҷо омода ҳастанд. ва қадами сеюм мешавад ки онҳоро мо бояд пайваст кунем, ноқилҳоро бояд пайваст кунем. вале як бор дигар ман мехоҳам ба шумо гуфта гузарам. чиро ки дар дарсҳои пеш гуфтем, агар мо хоҳем ки компютери худро ба монитор пайваст кунем, ба мо лозим аст HDMI кебл, ки имрӯз хеле машҳур ҳастанд инҳо, ки инҳо ҳам садора мебаранд, ҳам навора мебаранд ва албатта ки дисплей порт ки ин назар ба HDMI камтарак баландсуръаттар аст ва абарқудраттар аст ва аз ҳама мақбултарин ном дорад Type C, ки ҳатто Apple ҳам қабул кард то ки онро истифода барад дар телефонҳои охиронаш, дар iPhone 15. ва албатта ки ин гуна ноқилҳо ки пайваст кунӣ онро ба компютер то компютер фаъол шавад ва ба хишти барқӣ онро пайваст кунем. албатта ки ин ҳам хишти барқӣ дорад барои монитор. ва дигар ин албатта ки ноқили интернет ва агар ки шумо ноутбук дошта бошед, ба шумо албатта ки вебкамера лозим нест, вале агар компютер дошта бошед, ба шумо ҳатман ки вебкамера лозим аст, то ки дар зангҳои Zoom, дар маҷлисҳои онлайнӣ, дар дарсҳои онлайнӣ бошед. ва бале яъне умуман ҳама инҳо лозим ҳастанд, то ки як компютери шумо кор кунад. Тамом. ва ҳозир онҳоро пайваст мекунем як ба як ва шумо метавонед ки онро бубинед. хоб, аввалин коре ки ман мекунам, инро албатта ки дар ин ҷо пайваст мекунам. хоб, дар хишти барқие ки тариқи автоматӣ дар power supplier ки аллакай power supplier ин ба забони инглисӣ аст, вале ба забони тоҷикӣ мо онро хишти барқӣ мегӯем. бале, хишти барқӣ мегӯем, не? ва онро пайваст мекунем ба power supplier дар компютер. ва баъдан дар он поён читаре ки мебинед макон аст барои инро пайваст кардан дар девор. ва баъдан албатта ки ман интихоб мекунам инро дар ин ҷо пайваст мекунам.
اینو در مانیتور پیوست میکنم و بعدا اینو میگذارم این طور. خب دیگر کاری که من میکنم دیسپلی پورت رو پیوست میکنم با مانیتور. خب و اینو از اینجا باز میگذارونم و بعدا آورده در کامپیوتر خود پیوست میکنم. خب دیسپلی پورت و دیگر این این تایپ سی رو پیوست میکنم. اگر که آیپد خود رو خواهم پیوست کردن با آن پیوست میکنم، یا که در آینده رایانه شرکتم رو اگر خواهم پیوست کنم و در این مانیتور کار کنم پیوست میکنم. و بله این و باز چی این زمان با من HDMI لازم نیست، چون که تنها آن رو در حال پیوست میکنم کامپیوتر خود رو که در اون تلویزیون پیوست کنم و فوتبال بازی کنیم، ولی این زمان لازم نیست و اون رو در اونجا میپرتویم. و البته که این وب کامera هست که من میخوام اون رو پیوست کنم این زمان و آن USB 2.0 رو در خود دارد و در اینجا من چطور که میبینید USB 2.0 دارم و بعدا اون رو از اینجا میگذارونیم و بله این گونه پیوست میکنیم. و البته که این میشکه یا که موش من چطور که میبینید با طریق USB پیوست میشود و یک چند بلوتوث هم دارد و اون رو من تنها در اینجا جای USB هست و در اونجا این رو پیوست میکنم و باید که همه چی کل باقی با باق شود. و بله اکنون با من لازم است که این رو گیرم و در دیوار پیوست کنم و کامپیوتر باید که کار کند. ولی شما گفتم میتونید که هی ریز این بزه باز چه کار میکنه میبینیم میشه. شما درست هستید، برای همین من این رو تاپ میدیم همه آنها رو و در پشت آنها رو پیوست میکنم و تنها سبب به که من این گونه این رو بنوار گرفتم اون بود که یعنی هر یک دانش آموزی کورسی ITF پلاس توجیکی که این برای تمامی کاربران است باید دانند که اینها برای چی هستند و در کجا پیوست میشن. و البته که این هم سیم اینترنت است که در اینجا مکان برای پیوست اینترنت دارد که من رو در اینجا پیوست میکنم و بعدا در دیواری که در خانه هم هست. و بله امیدوارم که شما فهمیدید. حاضر من رو چپا میگردونم و ادامه میدیم. ниҳоятан мизи корӣ омода шуд. вале бубинед зебо метобад, вале аз пушт он қадар зебо нест. биёед ман онро аз пеш нишон диҳам. каре ки мебинед ин аст ҳамон мизи коре ки мо анҷом додем ва ё ин ки омода кардем. ва бале ин стули ман аст. аз пеш ҳама чи зебо метобад, вале дар пушт агар ки равем ана ҳамин симҳо барости сари мара дард мегирад. бале вале агар ки шумо ҳаракат кунед ё ки эҷодкор бошед ва ҳамаи ин симҳоро дар поён дар ягон чи бандед хеле зебо мешавад, вале ман имрӯз онро накардам ё ин ки натавонистам. ва бале ин аст мизи кори ман. вале як бор биёед бубинем ки оё дар асл кор мекунад ё ки не. тугмаи омодаро бале аз ин тараф фаъол шуд. ва чӣ тавре ки шумо медонед ман ду системаи оператсионӣ дорам дар ин компютер. як аз он ном дорад Kali Linux ва дигаре ном дорад Windows ва биёед айни замон дар Windows бут кунем. ва бале дар инҷо Windows booting device ва enter. ва бале чӣ тавре ки мебинед аллакай компютери ман кор мекунад. ва бале охирон қадам чӣ буд? қадами чаҳорум дар як ҷо истодан ва лаззат бурдан аз кори кардаат ки имрӯз яъне чӣ намуд кор кардӣ. қариб як 3 соати ҳаёти манро гирифт омода кардани ҳамаи ҳамин ва ҳоло бошад ман танҳо лаззат мебарам аз кори худ.